Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 16 ноябри соли 2021 1000 рубл 154 сомониву 67 дирам, $100 1129 сомониву 80 дирам. дар ин музанавормон 14 та хонаҳои фурӯшӣ пешкаши шумо мегарданд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо аз 90 000 сомонӣ сар мешаванд. вариантҳои арзону срочни бисёре дӯстони азиз. барои ҳамин ба ҳазур саросима нашуда навора то охира тамошо кунед, лайк монед барои дастгирии мо ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. агар хона гуфтаиста бошед, дар комментария нависед чӣ хали хона шуморо дар кор. бисёре бад гап намезанем, рафте. эълони ҷои кори холӣ дар Федератсияи Россия. дӯстони азиз, як кори дорожникӣ аст дар шаҳри Москва, метрои Саларьево. ойликаш 42 000 рубли русӣ мебошад. ҷои хоб абшижида мебошад бе пул. раҳгиро автобус аз тарафи фирма бе пул мебара ва меёра. патенти Москва дар кора барои кор, чӯбаки кор официально мебошад, официально қабул мекунанд. ними ойлика дар карта мегузаронанд, ними дигаша наличка метан. 15 рӯз задержка дора. фиреб нестай. ҳозир қариб 100 нафар коргар тоҷику узбек ва қирғизҳо кор кардастанд. боз 25 нафари дигар дар кор аст. миллат муҳим нест, яъне тоҷик, узбек ва қирғиз бошад, фарқаш нест. режими кори ай 7 саҳарӣ то соати 6 бегонӣ, 1 соат абед. ҳозирашда кор фақат барфрӯбӣ аст. рақамҳо дар рӯи экран. дӯстони азиз, муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Куло 5 сотиқ замин дорад. 3 дар хона, кладовка, нонпазхона, туалет ҳаст. оби агарот дару нуждай, оби хӯрданӣ бошад. 150 метр роҳ дорад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. дӯстони азиз, рақамҳои 8900 WhatsApp доранд, рақамҳои 4606 имо доранд. ҳозир соҳибаш дар Москва. дӯстони гиромӣ, нархи хона 90 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. сум дар кораи срочна. марҳамат. аз номи канали Dom TJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. як хонага квартира бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар цоколни этаж. дӯстони азиз, цоколни этаж ин таги якум ошонаи бинои новостройка мебошад. ин дар ин суратам дида мешавад. хеле майдача трезача дорад. дар 12 микрорайони шаҳри Хуҷанд ҷойгир аст. нархаш бошад 173 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. соҳибаш мегӯяд ки ремонташ нав мебошад. ва дӯстони азиз, аз шаҳри Хуҷанд боз хонаи фурӯшӣ ҳаст. барои ҳамин навора ҳатман то охира тамошо кунед ва лайку подпискара аётон набуронед. дӯстони азиз, дастгирии шумо барои мо бениҳоят лозим мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа. хона 3 сотиқ замин дорад. 2 дар хона, 1 зали 6 метра ва 1 хонаи 5 метра. веранти 5 метраам дорад. ҳоҷатхона, калодецош, партофтагӣ. боз 2 хонаи дигар фундамент рехтагӣ. дигарош шкатур, ҳамаш кардагӣ. дар шаҳри Бохтар дар 14 ҷойгир аст. наздикии мактаб Садиқ. худи хона назди роҳи калон мебошад. нарх $20,000. боз арзон ҳам мешавад. аз номи канали Dom TJ гап занем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар 6 километр айбозори Калон дур мебошад. 5 сотиқ замин, 2 дар хона дорад. хати баняш тайёр аст. медроӣ зиндагӣ мекунӣ. боз аловхона, оғил, туалет, фундаментош рехтагӣ, чиндагӣ бо тахтҳои аловхона, хати шифрош гирифтагӣ аст. дар туалет колодиси ов ҳастай. дӯстони азиз, бо гирди хона маҳкамай. боз 3 хона, хати баняш, хати коридорош, фундаментош рехтагия, 1 метраи фундаментош. ов проблема нест, ҳамаш 100%.
айроҳи асфальт 40 метр дурай дӯстони азиз меброи мери бозор хона ҷои зурай $18,000 мебошад. Нархаш документош 100%. Рақамҳои соҳиби дар рӯи экранай WhatsApp имо ҳаст. тамошобинони гиромӣ, аз шаҳри бохтарам боз хонаи фурӯшӣ ҳаст. интизор бошед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага квартира бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои новостройка. хона падъабой тайёрае дӯстони азиз, ҷойгир аст дар ноҳияи Фирдавсӣ, пеши бозори Корвон, рӯ барои 64 микрорайон, доми 4. нархи хона 210 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, 6 сотих замин, 3 дар хона, отделна, туалет, ҳаммом, кладовка, кухни дар Кулписта ҷойгир аст. То шаҳри Душанбе 4 километр роҳ мебошад. об свет доимӣ ҳаст дӯстони азиз, нархаш 210 000 сомонӣ, ё ин ки ба духонага квартира алиш мешавад. дар шаҳри Душанбе бошад квартира. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, рақамҳои Россия, WhatsApp имо доранд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Моинкаҷ, 7 сотих замин, гирди замин маҳкамай, 4 дар хона дорад, ов дорад, фақат медураву зиндагӣ мекунӣ. хонаҳош тайёрай. нархаш $35,000 мебошад дӯстони азиз. фикр мекунам барои 7 сотих замин, 4 дар хонаи тайёр нархи хуб мебошад. нархаш дига арзон намешавад. соҳибаш дар срочна сум дар корай. марҳамат, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. аз номи канали Dom TJ муроҷиат кунед. ва боз гуфтанем ки рақамҳои соҳибаш WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Кушониён, ҷамоати Бӯстонқалъа, кӯчаи Питовникда. хонаи 3 ҳуҷра иборат аст. як кухни, баня, алохона бо фундаментам дорад. фундаменти 4хонаву як калидор, як баняи дигар тайёрай. 2 дарвоза дорад. об светаш бе ягон проблема. хона ремонташ 100%, кондитсионерашам қатишай. дар наздикии аэропорти шаҳри Курғонтепа наздикишда мебошад дӯстони азиз. 6 сотих замин дорад. нархаш 350 000 сомонӣ, боз 2 сотихи дигаам дорад. 2 сотихи дига захват мебошад, яъне поёни дарвоза обши 8 сотих мешавад. алишам мешавад ба 4хонага квартира ё ки 3хонага дар шаҳри Курғонтепа. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. марҳамат. дӯстони азиз, боз як замини фурӯшӣ дигар ҳаст аз шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз. мутаассифона суратҳош нест дӯстони азиз. суратҳое ки дар рӯи экран мебинед, ин суратҳои замин мебошад. ин суратҳо ба хонаи пештара дахл доранд. замини ҳозира дӯстони азиз дар Уртабуз ҷойгир аст. 6 сотих замин мебошад. соҳибаш мегӯяд ки об ҳаст, свет бурдагианд. замин ягон чи андохтагӣ нест. номери ҳавлӣ 77 мебошад. ҳама документош 100%, нархаш $20,000. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, WhatsApp доранд. ва замин арзон ҳам мешавад. аз шаҳри Душанбе, аз Саховат бениҳоят хона бисёри бад хоҳиш карданд. лекин дӯстони азиз, аз Саховат хона камай. рости гап, эълонҳои хона бениҳоят кам мебошад. фақат хонаҳои қимат ами 350-400 000 сомона эълонҳош. мутаассифона аз оноша дастрас карданмон мушкил мебошад. ҳозир ятаи дига хона ҳастак. духонага квартира бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар даҳумо шонаи бинои новостройка. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар 65 микрорайон, ҳаму иқагра то Саховат мебошад дӯстони азиз. нархаш 300 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад ва ин яке аз арзонтарин духонага дар ин территория мебошад. марҳамат дӯстони гиромӣ.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд як хонага квартира бо масоҳати 52 метри квадратӣ шумоиро метавонем баъзур ба ду хонага табдил чин чиба ки масоҳаташ ҳам хеле имконията дорад. ҳозир бо камтар пас я ду хонагара нишон медиҳам ки масоҳаташ ҳамагӣ 36 метри квадратӣ мебошад. барои ҳамин масоҳати ин хона хуб мебошад. лекин этажаш безеб ҳамагӣ дар цоколни этаж ҷойгир аст. дӯстони азиз, коробка мебошад беремонт дар 34 микрорайони шаҳри хуҷанд. нархаш 150 000 сомонӣ мебошад, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бохтар духонага квартира бо масоҳати 41 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои новостройка. хона беремонт мебошад. коробка сохтмони домо аз якум ошона оғоз кардагианд. срочни маблағ лозим шудагия барои ҳамин фурӯшӣ мебошад. дар тец шаҳри бохтар ҷойгир аст. нархаш 175 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. лекин дӯстони азиз, ман хонаро ячиша нафаҳмидам. соҳибош гуфтагия ки дар якум ошона мебошад, лекин дар якум ошона рӯи сураташ хеле ки мебинем якум ошона магазин мебошад. барои ҳамин чиша ман хасос нафаҳмидам. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе ду хонага бо масоҳати ҳамагӣ 36 метри квадратӣ. масоҳаташ хайр барои ду хонага кам мебошад. дӯстони азиз, агар рӯи суратам бинен, кухни майдача дорад ва ванна туалеташ якҷоя мебошад. дар якум ошонаи бинои советӣ ҷойгир аст. хона ремонт дорад. дар доми 4 ошонагаи кирпични мебошад. бе балкон аст. таъмираш таъмири аввала мебошад. оби 24 соата дорад. зимистон бо оби гарм таъмин аст. дар масофаи 50 то 100 метр аз садик мактаб, бозор, роҳи калон қарор дорад. без обмен ва без кредит. дар жилмассив ҷойгир аст. нархаш 235 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. дӯстони азиз, аз жилмассив боз якта дига ду хонага аст. вай ремонташ евро ремонт мебошад. аллакай таъмираш бениҳоят таъмири хуб, лекин 275 000 сомонӣ мебошад. 40 000 сомонӣ аз ин қиматтар. агар интересни бошад, дар комментария нависем, дар навори оянда ҳавай нишон медиҳем. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара 10 сотиқ замин, 4 дар хона. хонаҳо айрӯи сурат чӣ хеле ки мебинем ремонт доранд. дар маҳаллаи 400 ҷойгир аст. лолазорда 4 дар хона ремонти замонавӣ дорад. дарунаш обсвет дорад, пастаянӣ, ошхона, ҷобхона дорад. метрои зиндагӣ мекунӣ. нархаш 165 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. нархаш хуб мебошад. дӯстони азиз, фақат як гапае ки ҳамин ҷош чӣ хеле бошад. одамое ки ноҳияи Данғараро хуб мефаҳманд, илтимос дар комментария нависен. ҳамин 400 лолазор территория чӣ хеле аст, хуб аст ё ки не? хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш дар комментария хоҳиш кардан. марҳамат, се хонага квартира бо масоҳати 77 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад. дар состоянии хуб қарор дорад. хона баняш отдельно, туалеташ отдельно, свет, об доимӣ. нархаш 222 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза набормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо карден. то боздид барори кор шумода. худо нигаҳботон боша.